мо мардум ҳамин хеле ҳастем ки то кори мо агар ба судкашӣ нараса, то ба милисакашӣ нараса, агар ҳамун келина ҷудо намекунем. хуб яъне то агар як шармандагӣ дар хонадони мо рӯй натия, келина мо ҷудо намекунем. магар ин беақлӣ нест? яъне зиндагӣ алоҳида ихтиёр кардан ин маънои ӯро надорад ки ҳамин бача падар модари худша партофт. мешава ки ҳамин бача зиндагӣ алоҳида ихтиёр бикуна, зиндагиша ҷудо бикуна аз падару модараш, вале падару модараша хуб нигоҳубин бикуна. бубин, дар замоне ки дар хонадон оромиш нест, келин қатӣ хиштиман мезана, қайсингуло қатӣ келин мезананд, хулоса ҳамин қадар ҷангу ҷанҷолҳо ҳастай, чӣ гуна ҳамин бача метавона падару модари худша нигоҳубин бикуна. пас вақте ки оромиш дар хонадон меояд, зиндагӣ алоҳида ки шуд, оромиш худ ба худ мебиёяд, якдигарфаҳмӣ худ ба худ мебиёяд. вақте ки дар хонадон оромиш ки омад, ҳамин бача ҳам агарчи ҷудо зиндагӣ бикуна, падару модарша хуб нигоҳубин карда метавонад. хуб ин аз суханони уламо ҳастай. яъне уламо ҳамин хел тавсия метиҳанд ки вақте келин қатӣ хуштуман соз намегирад, келина бизан ҷудо бику, зиндагии алоҳида дар хонадон оромиша мебиёрад. шумо инро дарк намекунед. мардуми мо одат кардагие ки ҳамин келина ба мисли каниз истифода барад. як корҳое ки бар зиммаш воҷиб нестай, мо ӯро маҷбурш мекунем ки бикуна. пас шумо шариати парвардигора дуруст бифаҳмед. вақте ки уламои дин як чиза тавсия мекунанд, албатта аз онҳо аз пеши худшун гап намезананд. ҳуқуқи падару модарра нигоҳ мекунанд, ҳуқуқи ҳамун келина нигоҳ мекунанд.